Салом подписчикон ва меҳмонони канал. Ман Исматулло ҳастам ва имрӯз ба шумо сохтани интрои Аҷоиб ТВ бо телефонро нишон медиҳам. Яъне ҳамон интрое ки девол мерезаду дар ақибаш Аҷоиб ТВ пайдо мешавад. Пеш аз видеоро сар кардан мехостам ба шумо як каналро пешниҳод кунам ки ин канали Перс 94 мебошад. Дар ин канал беҳтарин сурудҳои эронӣ ва туркӣ ҷой дода шудаанд. Ногуфта намонад, боз дар ин канал маълумот дар бораи программаҳои Android ва сохтани бисёр интроҳои зебо нишон дода шудааст. Метавонед ба ин канал даромада подписатсия кунед ва беҳтарин видеоҳои ӯро тамошо кунед. Ссилкаи канал дар описанияи видео ҳаст. Метавонед аз ҳамон ҷо гиред. Дохил мешавем ба программаи KineMaster. Яъне KineMaster-е ки якчанд видеослойро қабул карда метавонад ва проекти холӣ месозад. аз ин ҷо медиа браузерро интихоб карда як фон мегирем. мисол ман фони сиёҳ мегирам. баъдан слойро интихоб карда аз мултимедиа видеое ки ссилкааш дар таги видео ҳаст, ана ҳамонро интихоб мекунем. яъне видеое ки девол мерезаду пушташ танҳо як фони сабз мебарояд. баъдан видеоро калонтар мекунем. аввалҳои ин видео фикр мекунам ки ба мо дар кор нест. ана аз ҳамин ҷо бурида мегирем. то дар ин видео чанд нав, яъне чанд намуди ҳамин аст. мо якумашро интихоб мекунем. то ана ҳамин ҷо аст. ҷойҳои лозимро бурида мепартоем. баъдан як слои дига интихоб мекунед. дар он ҷо метавонед аз мултимедиа истифода бурда логои канали худро монед. ман рости гап ягон логои ба ин ҷо мешуда надорам. ба текст номи каналамро менависам. Абдуллоев. ва дар ин размер ҳамин мекунам. чиқадр ки мебинед Абдуллоев дар пеш аст. инро интихоб кард. дар ин ҷо се кнопка, яъне се нуқта аст. инро интихоб мекунед на задний план, яъне ки ба қафо рафт. баъдан ҳамон видеои скачат кардагиатонро интихоб карда световой ключро интихоб мекунед ва ҳозир як дақиқа ма як ҳаминҷо интихоб карда световой ключро интихоб мекунед ва световой ключро дар мегиронед. дар ин ҷо чиқадр ки мебинед ранг зард аст. ҳамин ранги зарда ба ранги сабз иваз мекунем. ҳамин тавр калонтариро ин тараф миёрем. калонтаринашро ин тараф. фикр мекунам ки ҳамин тавр дуруст шуд. ва видеоро мебинем. рости гап ҳамин тавр видео тайёр шуд. агар хоҳед дар ҳамин ҷои номи каналро навистагӣ, шумо метавонед логои канали худро гузоред.
дар охири видео боз як бор дигар мегӯям ки ба канали Personal Chart дар омада подписатсия кунед. Ссилкаи канал дар таги ҳамин видео ҳаст, дар описанияи видео ҳаст ва дар омада канали ҳамин бародарро аз номи канали мо дастгирӣ кунед. ин буд дарси имрӯзаи мо. хайр то видеои дигар.